чипакан хасавала ман бояд хароб шавам шавҳарам ҳаминҷа ба обози бисёртар кунед 18+ шудаги ҳозир мумкин гӯш кун тунда ягонта духтаро амихе дугонаҳо ҳастмед амихе тамом чиқа шумо нағз саломатиё нағз ҳама тин худо ба шукр нафас каштосим ра гаштосим гаштосим хур досим хораф досим гаштем худо ба шукр кадомаш бисёртар аз байнаш хорафтан асан бисёртар ҳама бисёртар хорафтананд ин барнома аст ки дар ин барнома мо ду нав савол дорем яъне ки саволҳои нарм аст бисёре аз меҳмони мо дӯст медоранд ки ҷавоб диҳанд хурсанд мешанд баъди ҷавоб додан ҳам ва шунидани ин савол ҳам хурсандӣ мебахшад ба инсон ва баъзе савол аст ки дар ҳақиқат саволҳои сахт аст ки ҳастан меҳмонони мо ки буданд ки аз савол мегурехтанд ҷавоб намедиҳанд лекин маҷбур ҳастанд бояд ҷавоб диҳанд мо ҳозир иха саволҳое наметим ҳозир мо саволҳои нағз метим нағз бо нағз оғоз мекунем бо нағз шумо омода ҳастед албатта ё не ҳаракат мекунам кӯшиш мекунам омода ҳастам ҳама вақт шумо омода ҳастед ман ба вақти мактаб мехондагӣ Владимир Ильич Ленин гуфтаги всегда готов гуфтаги ман буд готов гуфтаги доимо готов шумо чанд сол ҳастед чӣ бакун саволо умуман бонувон имрӯз бисёр бонувон мекунанд синсуорро мардо рус мекунанд шумо бояд бигӯед бале ман ҳамон бонувое ки сину солма намехоҳам гап задан наметавонам барои чӣ бисёртар дирӯзам барнома баромад кард ки ман шумо на 16 сол гуфт ман гуфтам не 16 не 18+ шудаги ҳозир 18+ шудаги чанд сол ҳастед кани нигоҳ кунед кани худтон гап занед ман агар ки хато кунем мегӯям ки хато кунед баъд дуруст аст шумо мегӯед ҳаракат мекунам ваъда наметиҳам 35 ҳамихел 35 раҳматои калон саломат бошед 35 нест чанд аст зиёдтар чанд масалан 50 60 не 40 няк 50 гузарониду баворали 40 дар ҳақиқат 40 1 апрел бале 1980 бале хуб агар нигоҳ кунем агар имрӯзҳо бисёр аз бонувоне ки ҳастанд мехоҳанд ки диета кунанд яъне ки ҷисми худро аз фарбешдан эҳтиёт кунанд ҳамин чиз ҳаст дар бонувон аст уман дар шумо будам чиз ягон фикро будам чиз то имрӯз бале хеле ки танҳо ман намегӯям ки барое ки ман барои ягон кас хароб шавам барои ягон кас хароб шудан накор не аввал худатро бояд нағз бинӣ барои худат агар бинӣ ки саломатит нағз бошаду ту ба вазбинӣ накардоса бошаду анамун вазна ту чӣ диета накун лекин агар ту хоҳӣ ки ман ҳама вақт ҳамин духтаро мегӯям ки шумо ягон диета мекунед шумо ҳаракати хароб шудан кардидми ягон бор будми ҳамин чиз мегӯяд ва вақте ки ман мегӯям ман худам агар худама тайёр кунаму ҳамин чиз ба худам бигӯям ки ман бояд хароб шавам бояд диета баистам бояд ҳамин рӯз ман нон нахӯрам бояд ман ҳамин рӯз раҳ кардам бояд ман ягон машқ кунам ман ҳамин корро мекунам лекин агар ягон кас ман ки ҳамин чизро бояд кунӣ ҳамин бисёри ман ҳамин вақте ки ман инстаграм кушодам бисёри ҳамин мухлисони ман хеле в кавичках гӯем мешад мухлисои бисёри кас баҳо шумо бояд хароб шавед шумо бояд хе кунед шумо диета кунед шумо фитнес кунед шумо роҳ гардед шумо давед шумо хе кунед бояд бо об машғул шавед обозӣ бисёртар кунед хе бисёр ба ман вай метиҳанд совет маслиҳат метиҳанд ки чӣ бояд карду чӣ кор кунам чӣ мегӯед абрат баҳорали ҳамин чиз хеле ки мегӯяд вақте ки ба ягон нафар анамун чиз мумкин нест гӯяд ҳамон одам ин
табиат ин худаш мехоҳад баръакси анаму кор мекунад, барқасди анаму кор мекунад. Мегӯяд ки мумкин гуфтасми ман мекунам, мумкин хароша мекунад, ман намешавам, фарбия мешавам, мегӯяд баръакс кор мекунад. Барои ҳамин ҳамин чӣ ба гуфтани ки ман бисёртар падару модароба ки вақте ки фарзандошон ба мегӯянд мумкин нест, мумкин нест, мумкин фарзандо баръакс кор мекунад. ман худам шахсан худам ки мехоҳ ҳастам. Барои ҳамин бисёртар падару модароба мегӯям ки ҳамин чӣ накунанд, маҷбур накунанд, бояд худаш фаҳмад, бояд ҳар як фарзанд бояд худаш фаҳмад ки барои ин кори ганда аст, ин кори нағз аст, ин мумкин аст, ин номумкин аст. Барои ҳамин як ҳамун чизба бурдан накор, халос ҳамин чизба бурдан накор, не ки мумкин не. Вақте ки ман майда ча будам, рости гап падараму модарам вай ба бисёр нон натед, вай бисёр нон нахӯрад, калон шудост, вай фарбия шудост мегуфтанд. Ман баръаксиам рафта буд алоиди як нони калон мегирифтам, пешам рафтам нона мехӯрдам, вай бени чӣ кор карост мегуфтанд. Баръакс кор мекунам ҳамин чиза. Барои ҳамин бисёртар ҳозир вақте ки анамуз барои худат бояд саломатияги худат ҳамин чизро талаб кунад, хароб шудан дар кор. Чунки ин саломатии ҳама тараф якум дараҷа саломатӣ аст. ҳаракат мекунем моям диета нею, лекин бисёртар роҳ гашта накор, бисёртар чӣ хеле ки духтуро мегӯянд движение бисёртар карда накор. Бале. Нороҳатӣ намекунад саломатӣ барои шумо? Не, худо ба шукр, нас ҳозираш бикун. бисёр роҳ карда ман медонам ки масалан инсоное ки дар ҳақиқат ҷисмонан фарбе ҳаст, дар ҳақиқат ин чиз дуруст аст. Аз рӯи илмиам агар бисёр роҳ карда нафастангӣ он чизо тезтар мешавад. Фишори хун тез ра гашта накунем. Ман як муайян чиш аст. Ами 1 соат роҳ гаштедми, ами 10-15 минут ягонҷо бошида дам гиред. Камтар дам гиред, нафастона рост кунед. Ягон кас ҷо саростема не. Бо мехоҳед ми роҳ гаштан, камтар нафастона раст кунед, дам гиред, камка худатон бабед, бо давом дед. Агар ки мондашудагӣ бошед, бо пага давом дед. Албатта вай не ки ҳамин бояд ҳамин рӯз 3 соат 4 соат як хел ра гардаду, як хел даваду, як хел чӣ кор кунад. Не, одам бояд худашро чи азоб натиҳад ҳамин чизба. Аста аста бо бисёртар бошад, бо зиёдтар мешавад. Бо дирӯзам як духтурка дига ҳозирдагӣ будам, рости воям бисёр агар худатонро нағз бинед, шумо барои худатон 1 соат ҷудо мекунед. Гуфтам ман 1 соат ҷудо кунед чӣ кор мекунам? Гум роҳ мегардед. гуфтам хуб шудааст, албатта. лекин ҳар саҳар ҳозир оинаи саҳар ки баъд аз саҳарӣ оинаи мекушам, берун ҳами ҳавои тоза, ҳавои нағз. ҳамин рӯз роҳ гардами? Не, апага мегум, бо маҳкам мегум, бо хоб. Бо паго саҳар ки бо мехизм, апаго мегум, бо хоб. Не мешад, албатта роҳ гашта накор. Саҳари обу зӯр, ҳама ҳавои тоза. Яъне ки фикр ҳаст ки бояд. Фикр ҳаст, албатта. Лекин кайф буданаш маълум нест. Шарму ҳаёро шумо чӣ гуна мефаҳмед? Шарму ҳаё? Ман бисёр ҳозир охирон вақтҳо дар ҳамин асосан дар ҳамин фейсбуку, инстаграму, тикток ҳозир баромадагӣ бисёр ҳамин чизҳоро мебинам ва зиқ мешам ки духтарои мо бисёр аз чизҳое ки ба мо намезебад, ба умуман мусулмон, ба тоҷикҳо намезебад, бисёри ҳамин чизҳое мекунанд. Ва анамун шарму ҳаё, амун шарму ҳаё ҳаст гуфтагӣ гап аст. Анамун шарму ҳаё бояд ҳар як духтар, ҳар як одаманда, на танҳо духтаро, бо писароям ҳастанд, бисёртар бо писароям ҳамин чиз бай шудагӣ, бояд духтар беам бошад, писаро беам бошад. Шарму ҳаё камтар худашонро бояд доранд, худашонро камтар иззату ҳурмати худашонро агар ки ба ҷо биёранд. Ва албатта анамун шармам ҳаст, ҳаёям ҳаст, ҳамаамун чӣ мебиёяд. Барои ҳамин бисёр зиқ мешавам ки ҳамин чиз кам. Дар байни духтаро кам аст шарм ё ки дар байни писаро? Бисёртар дар байни духтаро.
дар байни духтаро кам аст. Шармаю бисёртар амин чизро нигоҳ мекунам. Ман ҳозир ҳамин 90 ин тараф сину солашон 1990 ин тараф духтароям писароям озодона фаҳмидасиям озод бошед, кушод бошед. шумо ба ҳама чиз ҳозир ҳамихе муҳайё ҳама чиз мумкин барои шумоён. ҳамин қадр шароитҳои ҳозира замон ба нигоҳ кунед. ҳамин қадр шароитҳои зӯр, ҳамин қадр шароитҳои беҳтарин аст. шумо бояд вай кунед, лекин камтар как ҳамон меъёри этики мусулмонӣ, этики ба мо тоҷикоу зебанда набарод бо хубтар мешуд, бо беҳтар мешуд. фаҳмо. Чаро шумо сабти тӯи аросии худро дар YouTube гузоштед? ин ҳам бошад барои ки бозам дискҳои дар дискфурӯшӣ буд, дискҳои тӯи шумо ки бисёр мухлисони шумо харидан, тамошо кардан. Ин барои ягон маблағ ба даст овардан буд ё ин ки барои мухлисон пешниҳод кардан? Чаро? Не, бовар кунед, аз ин диск баровардан, дар YouTube парофтан ба ман ягон қати маблағ ҷудо шудагӣ набудам. Ягон маблағ ман нагирифтамам. Бовар кунед, вақте ки ин дискро мо бо студияи Фариду маслиҳат кардем ва кардем, камтар ҳамун вақти тӯй ба дастгирӣ кардан чӣ хеле ки мо ҳамкорӣ мекардем ҳамон вақта диска барорам гуфтам, ман хай барор гуфтам. Баъд аз ки YouTube бисёртар мухлисо талаб кардан ки мо дискатона гирифта наметавонем аз тарафҳои шаҳрҳои Русия, тарафҳои Америка ё тарафҳои Египету. Вақте ки ман ин интернет чӣ мегӯяд мулоқоте ки ман бо Инстаграм чизи аҷоиб будааст. Тамоми дунё бо ту метавонистааст пайваст шаваду, бо ту суҳбат кунаду гап занад ки дархосташро ҳамун чӣ кунад ки ҳамунҷа бисёртар дархост шуд ки мо ҳамун тӯи шумо шунавидагӣ ҳастиму, лекин дидагӣ нестим ва дар YouTube намеёвем. ҳамун чӣ мешуд ки шумо дар YouTube ҳамун чизро вай кунед. Ва як бор рости гап ҳамун Ҷамшедҷон вақте ки гуфт ки дар YouTube ҳамун тоета гузара майляш ман гуфтам ҳозираш ба не хай дертар гуфтагӣ будам, лекин вай ба фикрам ҳозираш ба не дертара дига хел фаҳмида сразу дар YouTube ҳамхе парофтаст. ин бе ягон маблағ хок набудем. бале ягон маблағ хеле чиз нест. пеш аз оиладор шудан чӣ фикр мекард оиди оила? Оиди оила? Ман умуман фикр карда набудам ки ман оиладор мешавам, чӣ мешавам. ин худаш яки ҳамхе якбора рафт. бисёри занҳои духтарое ки ман по ин фарбечо мекунед, шумо чӣ хел шавҳар кардед, шумо чӣ хел шавҳартон ёфтед, мегӯяд шавҳарам ман наёфтагӣ якумаш бале ман наёфтам ва вай кас ман наёфтагӣ, лекин ман фикре ки шавҳар мекунаму ҳамхел чӣ мешаваду ин фикр умуман ман ба набуд. бовар кунед худаш ҳамхе рафт. сеюм рӯзи тӯйба баъд ман худам ба омада хони шавармада ихти ман гуҷонда ихти ман чӣ кор кардам? ман тӯй шудам мегуфта. чӣ гуна масалан шумо оиладор шудан фикр намекардам баъди синфа мактаби тамом кардам? Не умуман фикри медонед барои чӣ мумкин ман бо бисёртар ҳамин чиза фикр мекунам. барои он ки гирду атрофе ки ман анамун мегаштам ҳамон вақто дӯстӣ мекардам, мананда ягон нафари хеле дугона духтаро бояд духтаро ки дигу дугона шавад. мананда ҳамин чиз набуд. мананда ҳама вақт писаро ҳамин таги дарбаям хонба меомад писаро гулбора ҷазанид ҳай ҳамин гулбор баъд очам кати модарам кати падарам мегуфтанд ки гӯш кун тунда ягонта духтаро ҳамихе дугонаҳо ҳастме чӣ фақат бачаҳо ҷай мезанад фақат писаро ҷай мезанад. ман гуфтам не мананда ҳамун писаром дугона писаром ман кати ошно ҳамаш ҳамун писаро. барои ҳамин ки вақте ки ман фақат писаро кати мегаштам вай мекардаму дӯстӣ буд азбас ки ҳамун мумкин фаҳмиши шавҳар кардану шу кардану ба ягон ишқу муҳаббату ихел чизо умуман фикр намекардам. умуман набудан? Не. дар мактаб духтари ҳама бақуввати синф буд? байни писаро ҳам бақувваттарин Гулбаҳор Гаффорова? ва даври мактабӣ
بسیار میدانید دوری مکتبی ما چه میگذشت وقتی که یکان گناه میکردی البته پدر و مادر جمع زدن باز زمی اینی که پدر و مادر با جمع زدن و وای میکردن در مکتب جمع میکردن علایده با مکتوب مینوشتن با جای کوری پدر و مادر که فرزندی ها نمیخواه و بسیار همون دوره دادم وقتی که من مکتب میخوندم آن وقت دادم در میلیتسیا کار میکردم شعبه کارهای داخلی و وقتی که همونجا مکتب میرفت همه حیران میشد که چه دختری کمانجیرم خیلی شخ بود است همون مکتوب می اومد فقط همون مجلس رو برداشته اینجا یک مکتوب اومده است همین مکتب با دخترتون تربیهش حیران مسئله دانش به نغز بود و مسئله همین وایبا سالی تربیه به سال سخت گندچه بود اول زن و زنی جنگ با پسرو شما بله تا این چشکه بود نگشتم هم خیلی پسرو میزد که شما میزد پسرو من هم میزدم پسرو میزدیم یک دیگه هم سنیفا کتی نیو سنیف با سنیف یا که مکتب با مکتب هم خیلی بسیار میشدم خیلی چیزا در بین پسرو یک شما دختر بله جنگند دانید که گلبار هم جنده هست یکم شده فهم شما در مصاحبه با آرزو یوسف میگید که حالا شوهرم جزا گرفتن لیکن ما با پرگی به جداشوی نقطه نگذاشتیم بله از چه خیلی است چگونه است حالی هم این نگفته و دیروز ما ثبت کرده بودیم با آرزو یوسف و چه میگه حالی 6 ماه نشده است بهرالی حالی یک 3 ماه شدگی 4 ماه خدا نکنم 4 ماه شدگی حالی هم نکزانینده حالی هم جزا گرفته شد نه حالی هم جزا گرفته شد حالی جزانده گپ نمیزنید ما نه گپ میزنیم چی با گپ میزنیم لیکن گپ میزنیم و پوره چیشانه حالی و یا نفهم دیانده گناهشانه باز زیادتر نقصتر فهمه سانه بعد سانه ما ممکن که نقطه ویرگل کنیم اون فکر بود تو امروزه که مثلا باید من با این نفر به شوهرم برودم باید دیگه نفر ما رو پیدا میکردم این همش تقدیر البته ناراضی نیستید نه ناراضی نیستم البته این همش تقدیر اونی که چند کسی که بود چه همین کس من نمیدونم اون وقت بسیار کس باید میکردن خواستگار بودن شوهر کنیم زندگی کنم وای کنم نه این تقدیر است من نمیگم برای چی همین برای چی این نه خواستی خدا بود است و تقدیر ما همین بود است ناراضی نیستید نه اگر حاضر نگاه کنیم شما همچون یک اکتیور هم هستید بغیر از ҳаҷвнигор بودن در فیلم بحردین صبور فیلم نقش آفریده شدید بله فیلم نقش نفره که فرزندش نیست خیلی است بله چرا با این نقش رو داشتید یا اینکه این نقش ابرازی زندگی شما همین گونه است یا اینکه نه خدا با شکر به هر حال من فرزندم است یک پسرچه دوست رو یک دارم همین صنف یک برفت بسیاری کس همین سوالا میتونن که شما فرزنددار نیستید میگفته چون که اونجا همینقدر به فکر همین درد رو همینقدر من دودگی که همین دردی بی فرزندیه بسیاری کس فکر کردن که من فرزند ندارم برای همین دردی خودم لیکن من اگر از همین رول از همین چی از عهده‌اش برآمدگی باشم من بینیات خودم رو خوشبخت می‌حسابم چون که نه تنها باید ҳаҷвнигор فقط ҳаҷ дода тонад ҳаҷвнигор вақте ки ҳамин зиқия трагедия мегӯям ҳамин чиз агар дода тонад вай умуман профессионал аст барои ҳамин вақте ки ман аз ин филм пештар бачаи обӣ як кинофилме ки тоҷик синамо сабт кардаги будан тоҷик филм бале тоҷик филм сабт кардаги будан дар онҷо ҳам роли ман умуман филми ки онҷо буд филми трагический буд
ягон комедӣ набуд унҷа ва якуми филме ки трагедия ҳамон бозӣ кардам ва ин дуюм филме ки ман роли трагически бозӣ мекунам ин баҳриддини сабуки қасри ғам. Бале, дар онҷо нақши ғунчае ки унҷа шӯхиам буд, унҷа чӣ хеле ки мегӯяд ба оралӣ як чизи хандоварашам буд дар филм. Анамон герои ман, қаҳрамони ман, қаҳрамонзани ман вай ҳамиқа ҳамакти хурсандона, ҳамиқа ҳамакти хурсанд мегардад, лекин дар даруни дили вай, дар зиндагии вай ҳамиқадр ғам, ҳамиқадр зиқӣ, ки вай ҳама ба нишон намедодам ин чиза. Анами ҳаҷвнигора мана мехе. Имрӯз мо бовар кунед ҳаҷвнигоро вақте ки дар пушти саҳна мо меистим, ӯ проблема, ӯ зиқиҳое ки ӯ дар зиндагии мо дар хона мумкин ҷангу ҷанҷол карда омадагию мамхи гира кардагию ҳамиқадр вай ман бояд ба саҳна бирому хандида амун роли худамро ҳамиқадр бозӣ кунам ки ӯ тамошобине ки зал ба шидасу фикр накунам ки ман ҳозир ҳамиқадр проблема доштам, ҳамиқадр зиқии ман ба ӯ таъсир шаваду таъсир кунаду ӯ фаҳманд ки ман зиқ ҳамин чизро бозӣ кардам. Ин чиза нишон додан акор нест. Барои ҳаҷвнигор ҳамин чиз. Аммо ҳаёти шахсӣ, анамун ҳаёти қаҳрамони ман камтар чизи манбаъ монанд аст. Фаҳмидед? Ба ҳаёти шумо монанд аст. Ба ҳаёти ман монанд аст. Кадом ҷиҳат? Бале. ҷиҳате ки вай хурсандона, хушбахтона зиндагӣ мекунад, ҳама ба нишон медиҳад ки хурсанд аст, ҳама ки шӯхӣ мекунад, ҳама ки ханда мекунад, вақте ки хона мераваду гира мекунад вай мекунад, ба ягон кас нишон намедиҳад. Бояд ҳаҷвнигор ҳамихе бошад. Нишон намегӯед дарди дилтонро ба ягон кас? Не. ҳаракат мекунам, нишон надиҳам. ғайр аз албатта наздикони худ, ғайр аз хештаборои худ, модари худ. Ҳамихе. Чӣ оҳи сард? Ҳамихе. Ман оҳи сард барои чӣ кашидам медонед? Қасри ғам 10 қисм буд. 10 қисм буд. Мо бояд зиёдтар кунем буд ҳамон филма. Вақте ки бо баҳриддин мешиштиму маслиҳат мекардем, баҳриддин мегуфт ки як беҳтарин инсон аст, беҳтарин бача аст. Бовар кунед ҳамиқадр бо актёро, бо ҳамун ҳунар меҳрубонина гам мезанад, меҳрубонина як чиза мефаҳмонад ва мегӯяд ки мо бояд ҳамихел кунем, бояд ихел кунем. Ва вақте ки мо қати якҷоя маслиҳат кардем, ин бояд як 20 қисм зиёдтар бояд бошаду, азбаски ҳамин камтар чизои чиш аст, расходи худро дорад. Ба орали шумо худтон медонед ин филм бисёр расходи бисёр дорад. Бани ҳамин мо ин қисмро 10 кардему, ҷамъбаст кардем. Бале, тамом шуд. Бале. Фаҳмо. Агар нигоҳ кунем, масалан ҳастанд нафароне ки баъде ки ягон чи ниёз мешавад мебиёнд кӯмак мекунанд. Масалан манам ягон нафар дорам, як ду нафар дӯстони манам ҳастанд ки ба ягон чи даркор шавад телефон мекунам, нобаст аз он ки кадом вазъият аст, мебиёнд ба кӯмаки ман. Дар зиндагии шумо ки аст ҳамин нафар ки кай хоҳед шумо телефон мекунед, ҳар кадом вазъият биёд ба шумо кӯмак. Гуфти мо ба мегӯем ки ҳоҷатбарор. Ҳоҷатбарор. Хуб. Ҳоҷатбарори ман ме бисёр кас. Якум ба ки телефон мекунед? Бисёр кас ҳоҷатбарори ман аст, лекин якум ба яке аз дӯсти наздики ман ки ҳамавақт ягон бор калимаи неша ман нашунавидам ҳамон вақте ки ман занг мезанам мегӯям ки ҳамихел чиз дакор ё ки ҳамихел маблағ дакор ё ки ҳамунҷо рафтан дакор, ҳамун чиза овардан дакор, мошин дакор, ягон чи дакор. Ягон бор калимаи неша нашунидам дӯсти наздики ман намегӯям. Чунки баъд ҳама вай кас ба телефон гира шумо ягон бор не намегуфтед ани моям ҳал кунед. Ки аст биёд? Бояд гап занама? Бале. Мард аст ё ки зан аст? Мард, албатта мард аст. Ки аст? Сулаймон Сайёвозӣ? Не, ин умуман ҳамкор нест. Не. Ин чӣ мегӯяд? Санъат ба ягон чи вай надорам. Ки бошад? Ва ё ки эҷодкор ҳастанд ва ё бениҳоят эҷодкори зӯр ҳастанд ва бисёри як хел чизое ки саҳна ба мун бовар кунед
дакорие ҳамуноя ман ба идея додагӣ ҳастанд одам лекин ва якас соҳибкор ҳастанд корхонаи яке аз калонтарини ма бисёр хурсанд будам вақте ки корхонаи нав кушодану меҳмони оли қадри мо омада асосгузори сулҳи ваҳдати мо пешвои миллати мо ҷаноби оли муҳтарам имомулӣ раҳмон омада корхонашонро кушоданд ман фахр кардам бо ҳамин дӯсти наздики ман ки ҳамин қадар корхонаи хушро кушода ҳамин дӯсти ман аст гуфтам ки аст номашона гӯям шудме ҳамту не бояд номашона гӯям акаи ҷумабой ҳастанд акоз мекунем акаи ҷумабой ки буд ин кас хай гуфтам аку тамом ин кас яке аз спонсори генералии театр-студии Коно Гулбаҳор Доно фирмаи крутони гуфта шунидагӣ шумо бале ва ҳозира чипси антошка баровардагӣ ва якас як чипси антошкаи крутони рекламаш дишуда мебурим гӯйдан ҳамин корхона ҳамин ҷораи наздики ман ки бале ҳама вақт дастгирӣ мекунам ҳама вақт ягон бор калимаи неша нашунавидам ва илоим баъд аз барномаам ҳама вақт хуб гуфта истанд хуб тамошобинон аллакай шоҳид ҳастанд ман шоҳид ҳастам худи шумо шоҳид ҳастед имрӯз агар нигоҳ кунед хандингамоне ки Мукимчон Абдуфаттоев ташкил кардааст бо ёрии шумо дигар нафарҳо имрӯз нигоҳ кунед дар хандингамон як Мукимчон Абдуфаттоев аст ва дигар нафарон дар Коно ва Доно чаро ҳамин кор шуд яъне ки шумо ҳама якҷош дар Коно ва Доно ҳастед имрӯз сулаймон саидғозиев шумо фатулло абдуллоев Коно Доно умуман агар шумо ман медонам Коно ва Доно пештарам буд бале аз хандингамон пеш буд дар душанбе фаъолият мекардем чиз вақте ки ман соли 2012 аз хандингамон рафтам расти гап ман баъд аз то як сол кор кардагӣ набудам як сол ман дар дигар корхона кор мекардам ва баъд аз як сол вақте ки фатулло гуфтанд биё набошад ҳамроҳи мо кор кун баъд ман ба театр-студии Коно даромадам қати ҳамроҳ консерт мондем баромад кардем қати якҷоя кор кардем ва вақте ки як хато накунам 3 сол пеш сулаймонҷонам аз театр-студии хандингамон рафтанд ва рости ман рафта гуфтам ки сулаймон хоҷа шумоам агар аз театр рафтагӣ бошду дилатон бошад баромад кардану консерт бо мо иштирок кардан марҳамат театри мо агар розӣ бошед биёед кор кунем ҳамроҳ якҷоя чӣ гуфтед театри аз назди Мукимчон Абдуфаттоев рафтед биёед пеши мо рафтим ман чӣ кардам даъват кардам вақте ки ман даъват кардаму гуфтам манамо тӯли як 4 сол 5 сол мешавад мо ҳамроҳи фатулло каримҷон кор мекунам агар шумо розӣ бошед биёед мана ҳамроҳ якҷоя консерт мемонем ҳамроҳи мо кор кунем баромад кунед бо чӣ хелик мегӯяд номи худатон договор шартнома дар шартномавӣ кор кунем розӣ шудан омадан кор кардан ва инчунин албатта умарако мирзо аҳмедов ва як касам гуфтам ки шумо рафтед биёед пеши мо не ва як кас хело шуд ку рафтагишон ба вай касам лекин мо вақте ки ҳамин консертро тайёр кардем ба умарако гуфтам ки вай соли гузашта буд ман гуфтам ки як дусета нақши ки ҳамун чиза ман шумонда дидосиам умарако намешад ҳамин чиза ҳамроҳи мо ҳамин нақша иҷро куниду як 20 солагӣ агар донистагӣ бошед 20 солагӣ эҷодиёти ман буд вай сол 2019 ман гуфтам биёед ҳамин ҳамроҳ 2020 солагӣ ман буд биёед ҳамроҳ ҳамин 20 солагӣ мо гузаронему дар ҳамунҷо як
шумо барномачи худатон кардед мана табрик кунед. Баъд вай касам розӣ шудан, мана вай солам бо мо будан, боз мана ҳамин солам бо мо будан. Умаркон Мирза Ахмедов бениҳоят хурсандаман. Як одами хоксори санъатдӯсти ҳамин қадар саҳна дӯст медорам вай кас. бовар кунед. Чо медонед чи ҳозир масалан яъне ки шумо як дастаи футбол будед, тасаввур кунед. Шумо як ҳамун дарвозабоном мондеду, дига бозигароам бурафтан. Яъне ки як охир дарвозабон худашон хоҳиши худашон ки ҳамҷа анда мондан. ҳама хел каран худашон дарвозабон. Ён кас бовар кунед манам кор мекардагӣ будам, ман давом медодагӣ будам. Вақте ки ба ту мегӯяд дута роҳ ҳаст, ё ин ва вақте ки шаварда мегӯяд ки ё ин баъд ё ин шуда онҷа анда масъалаи худама агар ман гирам масъалаи худама ҳамҷа камтар нофаҳмӣ шуда. онҷа агар дастгирӣ мекардан мегуфтанд ки ҳа майлаш ҳозираш чунки ҳама кор сараш ба ҳамихел вазмин. Вақте ки ман шаварка роса будам, он шавар карданам наздик буд, рӯзи тӯям аниқ буд, ҳамаш 100% ташкил шудагӣ буд. ҳамон вақт мукимҷон камтар агар тарафи мана мегирифтану мегуфтанд ки хай майлаш ҳамон шавара чӣ ки гӯяд гуфтан гирад, биё давомаша бо маслиҳат мекунем, баъд аз тӯй маслиҳат мекунем мегуфтану ҳамон камтар тарафи мана мегирифтану камтар пас мешудану чӣ мекардан тарафи шаварам кити ҳамонҷо дастгирӣ мешуд, нағз мешуд. Чунки мана ҳозир ман кор карда гаштаам, ҳамон вақтам баъд аз тӯям хай вақте ки агар хандикамон мешуд ман давом медодам кор мекардам. ҳамаш дар дасти зан аст. ӯ вақте ки ман хонаи шаварам рафтаму шаварам кити якҷои зиндагӣ кардиму ман вай кас ба фаҳмондам ки санъат ани хел аст, санъат ани хел чиз дорад, санъат ани хел бояд бошад, бояд ани хел бошад. Вай кас фаҳмидан, гуфтанд ки майлаш занак, ту агар ҳамин ки хурсанд боши ҳамин чиз кати вай боши майлаш кор кун. гуфтанд мешуд ку ҳамин чиза фаҳмонда. ба хоҳаре ки азизам Гулбаҳорхон ки шавҳар кардан ва майли хоҳиш кардан ки шавҳарашон ҳам дар ин ҷо бошад. ман ин хоҳиши он касро рад кардам ва аз тарафи шавҳари ин кас як хоҳиш шуд ки ман ин каса гирифта меравам. акнун модоме ки вай кас шавҳар ҳастам чӣ хел немегӯед, марҳамат гирифта равед. аризаашонро қабул кардем, рафтам. не хато, умуман хато. хато ин чиз буд. агар ҳамон вақт агар ман якчи ман не дар он ҷо ҳамон вақт Сулаймон ҷонам будан меҳмони шумо мешаванд. албатта чаро не мо ҳатман даъват мекунем. ҳамонҷо ҳамин савол албатта ҳамин саволо диҳед. онҷо Сулаймон ҷонам будан дар ҳамон ҷо, онҷо умаракоям будан, онҷо мукимҷонам, онҷо қаҳрамон, онҷо ҳама ҳунармандо буд. вақте ки шаварам даромаду мукимҷон ки камтар гапошон тез шуд, ҳамон вақт ин касам не отпуска ба нависам. ман гуфтам бале он вақте ки ман гуфтам мукимҷон биёед ман рухсати меҳнатӣ нависаму як моҳа ман ба истироҳатӣ, ман баъд аз як моҳ омода бо кор мекунем, давомаша бо ҳарду маслиҳат мекунем. ҳозираш ба чӣ гӯянд ҳан гуфтан гиред. гуфтам ҳамон вақт не тамом. волид агар ту озе аризата нависӣ, озе агар ту аризата нанависӣ, ман туя статия ки волид мекунам. айхе гапҳои пасту баланду кимчиҳою бисёр шуд. баъд ман гуфтам майлаш шуд, тамом. раз ки шумо нахоҳед ман фаъолият кунам, майлаш. гуфтам баъд ҳамҷа аризаи худро навистаму ромада рафтам. тамом, дига ҳамин қадар кор шуд. гапи вай дурӯғ мегӯяд шумо ҳозир? бале, вай шаварам агар вай санъат ба кор мекард, ҳозир бо ҳамроҳи мо кор мекард. ҳамин қасол ягон бор дар саҳна дидид ки шавари ман ҳамроҳи ман, мана баъд аз як соли ман
аз 2013 боз ман боз дар саҳна бо театр-студии Коно зиддият нишон наметиҳанд? Не, зиддиятам нишон наметиҳанд. Ба ягон бор нагуфтиянд ки ман саҳна ба баром, қати ту саҳна ман бозӣ кунам, хел гапҳо набуд. То ҳозира ягон бор дар мебуданд охи. Агар ки вайкас ин чиз умуман дур ҳастанд. вайкас дар Россия кор мекарданд, Россия рафта меомаданд, муҳоҷир ҳастанд. бо акашону хонагиҳо ҳама хештаборо дар ҳамонҷо корашон нағз аст, кор мекунам, рафта мебиём. ягон чива нест. ягон ҳисси бадбиниам ҳастам ба фикрам дар байни шумо? Не, чӣ хеле бадбинӣ? Якдигарро бад дидан? Не, ягон хел бадбинӣ нест. Умуман нестем? Не, бадбинӣ нест. мо бадбинӣ надорем. Мо якдигарро нафаҳмидиму, бад дидан дигар чӣ? Якдигарро нафаҳмидан дигар чӣ? Баҳорали вақте ки чӣ хеле ки мегӯяд ҳама ҷоба баҳс ҳаст, ҳама ҷоба чӣ ҳаст, мо анамон камтар вақте ки баҳс кардим, якдигарро нафаҳмидим, мумкин барои ҳамин ҷудо шудем. Лекин бад дидану бад кардану якдигириҳо бахилӣ карда ягон корашро умуман ягон чӣ вайрон кардан хеле ният ҳам надорем, хеле кардани ҳам нестем ва намекунемам. аниқ 200% рост аст ҳамаш. рост. бале. агар ҳозир муқимҷон биёд гӯяд ки ман дар як чи консерт монданию ҳамун чӣ кардосиям, бояд ту анмин чизро ба ман ёрдам диё, анмин нақша ту бозӣ кунӣ, ту баромад кунӣ, ман розӣ мешавам барои ёрдам. бале, агар донам ки анмун чизро муқимҷон бояд ҳамроҳи мо ягон саҳна мешавад ки хеле заказо мегӯяд ки реклама ба мегӯяд ки бояд муқимҷон кутӣ, шумо бояд амин реклама иштирок кунед. бояд барои чӣ мекунем? мо якдигар ба ёрдам метим, якдигар кутӣ кор мекунем. ягон хел инҷанда зиддию гандагию хеле набояд бошад. аниқашро гуфтеда? аниқашро гуфтам 100%. қалби киро шикастед то имрӯз? ҳеҷ ки ягон кас нест? не. ҳозир не гӯяд хато мешавад. чӣ хато мешавад? барнома. не, ягон каса қалбашо нашкастам. ҳаракат мекунам ки нашканам. яке ҳастам қалбашо шикаст. медон бисёртар чӣ мешавад? амин рашк бисёртар амин вай мекунад, зиқ мекунад мана рашк. вақте ки ягон кас бо меҳрубонӣ гап занад, манам ҳаракат мекунам ки бо меҳрубон вай кас ба гап занам. шаварам мегӯяд ту чӣ ба меҳрубон гап зани вай кати чӣ гап кор дори кати оғои мухлис вай ҳамин қадар меҳрубонӣ ман ки гап задааст, ҳамин қадар меҳрубонӣ ман ба савол додааст, ман бояд меҳрубонӣ ҷавоб диҳам. мумкин вай мардак аст, вай ман дигар хел фикр дорад, вай ман дигар хел нигоҳ дорад. бисёри ҳамин хел бисёри бовар кунед гапи шаварам ки ман розӣ мешавам ва чӣ хел охи вай мухлис ба сахт гап мезанӣ ба мегӯяд ки мебахшед ин кас шаварам ҳаминҷа ба мегӯяд баъд мешад ҳамин чиз. лекин дар зиндагӣ мешад. ҳайвони хонагиро дӯст медоред шумо? ҳайвони хонагӣ? бале. моҳича ҳаст. моҳичаро дӯст медорам. баъд паррандаи дӯст медорам. дута тӯти ҳамиқа зебои хушречи нағзакчам буд. буду мурд. куштам. ки кушт? ман. вақте ки вай ба об натӣ, вақте ки вай ба дон натӣ, вақте ки 2 ҳафта дар хонтан зиндагӣ накунӣ, вай чӣ хел зиндагӣ кунад? барои як курта ба ман 5 метр либос так.
маънои зиндагиро ман дар аҳли оила мебинам, дар фарзандам мебинам, дар падару модарам мебинам, дар корам мебинам, дар ҳама чӣ мебинам. зан бояд доимо тайёр бошад зан бояд ҳама вақт тайёр бошад ба задани мард. агар шумо як хислати хуб дошта бошед, ин чи аст? агар як хислати хуб дошта бошам, ин раҳмдилӣ аст. агар ман вафот кунам аз ман ба шумо, мерос мемонам амо фарзанди ягонаи худамро. хулосаи ман аз зиндагие ки то имрӯз доштам, ин че? хулосаи ман аз зиндагие ки то имрӯз доштам, ин хулосаи ман шумо. хулосаи дар зиндагие ки ман доштам, ин ҳамин аст ки ҳамеша чӣ ки мехоҳӣ, чӣ коре ки дар ҳамин ҳаёт зиндагӣ ту дилат мехоҳад, ту мехоҳӣ ки ҳамин чиз шавад, бояд худат даъвотот кунӣ, худат равӣ, худат ёвӣ, худат бабо худат. фаҳмо бадтарин инсон барои ман ин барои ман бахил, одами бахил. бахилро канеме беният буда нафурон ки бахилӣ кунам ба Гулбаҳор. дурӯғгӯ, фиребгар, бисёр дурӯғгӯю фиребгару бахил, се хислат. тамом. ин буд саволҳои мо барои шумо ва ин буд барномаи рост. тамом шуд. ба анҷом аст. чӣ мегӯед? тест давом кард. саломат бошед баъоралим. ман як ташаккури зиёдро ба шумо ва телевизиони азия ба ҳамаи мухлисонам гуфтанӣ ки бигзор ҳамеша сиҳат саломат бошанд. агар ман ба ногоҳ ягон хато гуфтагӣ бошам, ягон чии худро ба шумо гуфта натавониста бошам, узр мехоҳам ва бигзор ҳамеша дар ҳаёти шумо, дар дили шумо, дар чеҳраи шумо, дар лабони шумо ханда бошад. ҳамеша сиҳат саломату хандовар баҳоралӣ баҳор боин гули баҳор баҳоралӣ барномашон шукуфта гардад. ташаккур. саломат бошед. мо миннатдор ҳастем ки омадед ва барномаи мо гузашт бо шумо. саломат бошед.